видеоро рӯй кунед дар бозингарои бози LNS бо як бози нав дига буромада KFC Қавристонистия чия оли мардуми тоҷик ҳама дар ҳаваи бозӣ карисия не бача ҳамин як бор кур як бор дар чоҳ меғалта правилно ҳамин шумо як бор ғалтиден бози старт буромад як барбара фрев кард гуфтиу гапо пули як барбар тоҷика гирифт кидат кард рафт ҳаваи дарс нестай дар шумо бо он дар кадема буромад ним зиёд пули мардум давай рисмон бо ина бо он гуфтиу гапо муҳра бизнесу қаврон бизнесу ҳама хеле чизо буд охи ҳамин рӯзе худ ман мешиносам ҳамин бозиҳо буромадесай фақат тоҷик фрев хурдесай тамом бас несай шумо дар дарси ибрат намешава ҳамин ҳаромхӯрое ки бози LNS ташкил кардагин айрӯи шумо беҳад шикоят бисёр шудеса ин оз як хоҳар як зани тоҷики худмон омад 150 000 рубл да бор харида ай шавҳараш ба ҷои аями ширкати LNS на пулша мега тонистесем гирифта на боромона кидат карайшона фрев карайшона охи ҳамин ман намедонам ба худо ақлтона кор фармонен накунен ҳамин бозиёро накунен бача пул айқади раҳ ёфтаген шумо асоби ҳамин хоҳаро занҳо шумо шавҳаротон ба ҷои корора мекунен охи ман намедонам ба киҷотон фикр мекунен ҳамин корора мекунен ҳамин бози LNS бо ина як бози нав дига буромада KFC Қавристонефсия ганда шикоят бисёр шудеса ҳамин як ду рӯзи охир шуд як 10 та зиёд тоҷикои худмон занг задесиянд ки мо фалон бозӣ кардем сӯхтем бой додем фалону фалон накунен эҳтиёт кунен ҳозир ман ҳамун гапзадагиҳои ҳамун духтаре ки ҳамин бозида бой додагай ман аввалора запис кардагим видео кардагим ҳамаша ҳозир бо як ду та ҷабрдидаи дигарам ҳастанд видеои ваёрам мекунам як барномаи калон мекунам дар ин бора акоди хунукай басай ҳамин гап басай гузашта сол ҳозирашта гуфти ҳамун гапо як огоҳӣ додем бародарои азиз кадом нафаре ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ ҳаҷи умра ё ин ки ҳаҷи фарзӣ сафар карданем ин инҷа рақамои телефоне ки мебро ширкати ҳаҷ центр одамои бабовариян ба дили пур метонен ҳамин акада занг занен муроҷиат кунен ва аз номи шабакаи Исмоили Тоҷик гап занен иншааллоҳ скидкарам мешава дар нархи умумитон ва боз тӯҳфаҳорам ҳастай чанд ҳамун тӯҳфаи китоби Қуръон мисол уҷа ҳамун эҳромое ки мепӯшен ҳаҷ мекунен ва ё сумкаш 5 литр оби замзам ҳамаи ҳамина бо тӯҳфатон мекунанд ва инчунин бародарои азиз роҳбаладои бо таҷрибае ки ба 3 забон гап мезананд мисол роҳбаладо ҳамашон чандин сола стажи корӣ доранд ин ширкати ҳаҷ центра бисёр бародарои тоҷики худмон медонанд рекламашам кардаган блогеро чандин нафарош ба ҳамин ширкат рафтаган ҳаҷ карда омадаган олимо рафта ҳаҷ карда омадаган муллоро бурдаган ҳаҷ карда омадаган мақсад шумо бисёр ҷоҳо дидаган номи ширката ва инчунин бародаро низ спонсироват мекунанд ҳамин канали Исмоили Тоҷика мақсад реклама мекунемшон шуморо аз номи шабакаи мо занг занем гап занен иншааллоҳ ки ба дили пур ва бо нархи арзон орзуи сафар кардан ба хонаи Аллоҳро амалӣ мегардонем инчунин бародарое ки дар шаҳрҳои Россия мехоҳед тиҷорати худтона кушоед мехоҳед тиҷорат дошта бошед мағозаи Замзам маркет ҳамаи маҳсулотое ки дар ҳамин видео ман дар давоми видео мебинем ҳам нархи обтовӣ дора ҳам нархи яклух занг занен рақамҳои дар рӯи экран будагида ё ин ки равен адресош дар метро проспект Мир инҷа бо адресоша пурра мебуроя олӣ равен бо ай наздик бинен маҳқули чизотона интихоб кунен ина ман худам 2 солаи қатъи ними ширкати Замзам маркет ҳамкорӣ мекунам кор мекунам айни миҷа накладное менависам пур мекунам роишон мегирам сурат мегирам даже наменависам баъзан вақт ба телефон мегӯям манда фалон чиз гир роӣ ки тамом мегиран роӣ мекунан 2-3 рӯзда сидеқати роӣ мекунан ай питер мерам қабулшон мекунам нархи обтовӣ бо хаяки манда нархошон беҳад арзонай ами тамоми чира дора беҳад имконияти хубай барои бизнес кардану барои бизнеса сар кардан занг занед рақаму дар рӯи экран